عشق امید و تمنا، عشق امید است ما را. باز آید ای عزیزان، باز آید. مرحبا. ҳунармандони театри мусиқӣ масакавӣ ба номи ато муҳаммадҷонови шаҳри бухтар соли сипаригардидаро бо пешниҳоди намоишномаҳои нав ба нав ҷамъбаст намуда тасмим доранд дар соли нав низ бо ҳунару истеъдоди воло хотири дӯстдорони ин навъи санъатро болида гардонанд. аҳли эҷод дар ин сол кӯшиш намуданд аслан намоишномаҳоеро рӯи саҳна биёранд ки ифодагари фарҳангу маданияти волои халқамон маҳсуб ёфта ба бинанда ғизои маънавӣ бахшад, ҳамзамон ҷомеаро ба хулқу атвори ҳамидаи инсонӣ ҳидоят созад. аршин мололан аз рӯи пьесаи драматурги озарӣ узейр ҳоҷибеков дар коргардонии бурҳониддин раҷабов, бои золим ва кали зирак аз рӯи афсонаҳои халқи тоҷик, васвасаи нафс аз рӯи асари ҷумъа қудус, коргардони ҷавон баҳром қурбонзода ва чанде дигар намоишномаҳое мебошанд ки бо ҳунару истеъдоди баланди касбӣ рӯи саҳна оварда шуданд. дар ҳақиқат имсол бисёр як соли таърихӣ ҳам гӯем хато намекунем, зеро ҳунармандони театри мо якчанд намоишномаҳоро рӯи саҳна гузоштанд ва инчунин дар якчанд сафарҳои корӣ асосгузори сулҳуваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хаттон иштирок карданд. оғоз аз наврӯзи 2019 дар шаҳри норак ки дар бахши ганҷинаи наврӯзи ҳунармандони театри мо зиёда аз 40 нафар ҳунарнамоӣ карданд ва инчунин дар ноҳияи ховалин, ноҳияи балҷувон, ноҳияи данғара, шаҳри кӯлоб, ноҳияи муъминобод, дар ин ноҳияҳо ҳунармандони мо яъне ки иштирок доштанд, фаъолона ҳунарнамоӣ карданд, бахша ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид, яъне ки дар чорабиниҳои фарҳангӣ ва дар истиқболҳои ҷаноби олӣ ҳамчун ба саҳна гузаронда коргардон фаъолият намуданд. хусусан яке аз намоишномаҳои калоне ки кулли ҳунармандон дар он нақшофарӣ намуданду писанди тамошобинон гардида буд, ин дар ҷустуҷӯи Карим Девона мебошад ва бо пешниҳоди он дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии Парасту 2019 ширкат варзида сазовори ҷои намоён гардиданд. намоишномаи Карим Девона бо дар таҳияи Қурбон Муҳаммад Шукуров дар фестивали театрҳои касбӣ иштирок намудем. Бахша ба 80-солагии ҳунарманди халқи Тоҷикистон Муҳаммадҷон Воҳидов буд ки ҳунармандони театри мо ҷои сеюмро сазовор гаштанд дар байни 18 театри ҷумҳурӣ. ва инчунин намоишномаи бои золим кали зирак, намоишномаи ҳавасҳои беҳадаф дар арафаи соли нав, намоишномаи нури сеҳрангези фонусҳо аз рӯи асари Тоҳир Маҳмадрезоев дар таҳияи Эрад Султонзода ва Баҳром Қурбонзода рӯи саҳна омад. дар соли 2020 ҳунармандони театри мо намоишномаҳои Зангирии Гогл, Волидони беворис ва инчунин Абадзиндаҳо ки бахшида ба 75-солагӣ ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ аст омода мешавад ва инчунин намоишномаҳои ишқ аз интернет, якчанд намоишномаҳои бачагонаи дигар. чун ҳунармандони театри номбурда иброз медоранд, онҳоро нақшаҳои зиёди эҷодӣ дар пеш аст. мо низ итминон бар он дорем ки дар соли нав бо ҳунару истеъдоди баланди касбӣ намоишномаҳои ҷолибу диданиро манзури тамошобинон хоҳанд гардонид. баҳриддини эмомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии Иттило.